салому алайкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. Эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар экран мешавад. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Фақат эҳтиромона хоҳиш мекунем хонаҳоатонро бо маълумоти пурра роӣ кунед дӯстони азиз. Ва навора рафтем тамошо мекунем. Инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, маҳаллаи Гулбутта, Фирдавсӣ, дар наздики мактаб Садиқ ва магазин мебошад. Як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти нави замонавӣ дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Хитой бозор. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. фақат ремонти хона кӯҳна мебошад, яъне бе ремонт ҳаст. фақат ремонт карда даромада зиндагӣ мекунед. хона дар ҷои хуб қарор дорад ва домои кӯҳна мебошад. харидор аниқ бошад, рақамошонро дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона аз худашон маълумоти бештарро дастрас намоед. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 65 микрорайон, дар Зебошак. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 295 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад ва хона ремонти нави замонавӣ дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. дар наздики хона мактаб, магазин ва беморхона мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашонро дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон ва заҳмат набошад. дӯстон падилитса мекунед, навора хеле миннатдорӣ мешинем. рафтем боқии навора тамошо мекунем. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, Шабчароғ. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 39 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти фасон дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамашонро дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад ва срочно фурӯхта мешавад. харидор бошед. рақамаш дар рӯи экран чигуна ки гуфтем мемонем ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. паноҳтон ба худо хоҳад насиб карда бошад. иншоалло навори нав бо қарибӣ мебурояд.